Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Ман Каримов Муҳаммад ва бародарам Каримов Зубер мехоҳем тамоми кӯдакони дунё ба рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон табрик карда, ба онҳо хушбахтӣ, осмони соф, хониши аъло ва аз ҳама зиёд сиҳату саломатиро орзумандем. Бигзор дар тамоми дунё бемориҳои сироятӣ нест шуда, дар фазои софи беғубор ҳамсолонамон тарбия ёбанд. Я как с другом поделюсь.